паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар санаи 28 декабри соли 2024 дар бинои нави мақомоти олии қонунгузори мамлакат Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. зимни ироаи паёмашон пешвои миллат муҳимтарин соҳаҳои гуногуни мамлакатро мавриди таҳлилу баррасӣ ва вазифагузории амиқ қарор дода, дар баробари дигар соҳаҳо сарвари давлат ба соҳаи муориф таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир намуда, таъкид доштанд, ки бо вуҷуди корҳои то имрӯз дар соҳаи муориф амалӣ гардида, бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон тадбирҳои мушаххас андешида шавад. дар ин замина бо ҳадафи дар амал татбиқ намудани сиёсати муорифпарваронаи пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби раёсати донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар назди донишгоҳи Нобурда литсеи равияи табиию риёзӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки дар он насли наврас имрӯз ба таълиму тарбияи комил фаро гирифта шудааст. муассисаи таълимии навбунёдшуда дорои тамоми шароити муяссири таълимӣ буда, дар он хонандагони болоевоқат ба таҳсили ҳамаҷиҳата фаро гирифта шудаанд. бо ба истифода супоридани литсеи равияи табиию риёзӣ дар назди донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ гуфта мешавад, ки омӯзгорони соҳибтаҷриба тариқи озмун ба кор қабул карда шудааст, ки дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи дурусти насли наврас саҳми назар аст мегузоранд. таъсиси литсей дар назди донишгоҳ яке аз иқдомҳои созандаи роҳбарияти донишгоҳ мебошад, ки дар доираи 20-солагии омӯзиши фанҳои табиӣ риёзӣ, ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардида буд, таъсис ёфтааст. гап дар сари он аст, ки литсей равияи илмҳои табиӣ риёзӣ мебошад. таъсис додани чунин литсеи дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба маврид аст, чунки дар ин ҷо имконияти фароҳами барои баланд бардоштани савияи дониши хонандагон вуҷуд дорад. хонандагон метавонанд аз лабораторияҳо, аз базаи таълимию илмии донишгоҳ пурра истифода баранд, аз лабораторияи химиявӣ, лабораторияи физикавӣ, биологӣ, яъне равияи илмҳои табиӣ риёзӣ аст ва истифода бурдани онҳо ҳам ба маврид аст. роҳбарияти донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар зиминаи таҳсилоти мактабӣ, масъалаҳои сатҳу сифати таълим, дараҷаи касбии омӯзгорон ва истифодаи технологияи муяссир, ҷорӣ намудани технологияи рақамӣ дар раванди таълим, таҳкими заминаи моддию техникӣ, ҳамкории байналмилалӣ, табодули илмии омӯзгорон, корҳои илмиву таҳқиқотӣ диққати асосӣ дар ин росто дода шуда, дар ин самт иқдомҳои назаррас роҳандозӣ гардидааст. ман хонандаи синфи 6 ҳастам ва ман ин чизоро ихтироъ кардам ва ман мехоҳам дар оянда боз хубтар ва ин чизҳоро заботтар созам ва ман завқ дорам ба ин корҳо. масалан макет ки ман сохтаам 24 метру 45 сантиметр чӯб рафтааст ва ман мехоҳам ин чизҳоро дар оянда заботтар созам. Я учусь в лицее при ТГПУ имени Садриддина Айнӣ уже 2 года, и мне тут очень нравится. У нас замечательные учителя, которые интересно проводят уроки и всегда готовы помочь. Если что-то остается непонятным, то мы можем сходить на дополнительные занятия, которые проводятся после уроков. Это очень хорошо помогает, чтобы мы лучше усвоили сложную тему. Мне очень нравится мой класс. Атмосфера в лицее очень теплая и дружелюбная. Я рада, что учусь здесь. масъулини раёсати донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо мақсади дар амал татбиқ намудани барномаи 20-солаи рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, ки дар соҳаи илму маориф эълон шудааст, дар ин ҷода омӯзиш ва раванди таълим дар сатҳи лозима ба роҳ монда шудааст. агарчи аз фаъолияти литсеи равияи табиию риёзӣ на он қадар фурсати тӯлонӣ сипарӣ гашта бошад ҳам, натиҷа ин аст, ки хонандагони фаъоли литсеи мазкур аллакай дар якчанд озмун ва олимпиадаҳои сатҳи баланд иштирок намуда, тавассути илму дониши аз бар намудаашон сазовори ҷойҳои муносиб гаштаанд.
таи чанд сол аст ки омӯзгорони пуртаҷриба ба давлатҳои хориҷа барои бозомӯзӣ сафарбар карда мешаванд. тибқи нақшаи имсола якчанд омӯзгори бутаҷриба ба давлати хитой сафарбар карда шуд ва тибқи нақшаҳое ки амал мекунад онҳо дастовардҳои хеле зиёди амалкунандаи самти маориф ва илмомӯзии бачаҳоро ба назар гирифта, таҷрибаҳои онҳоро аз худ кардан, табодуле гирифта ва ҳамоҳангсозии меҳнати дастӣ ва ихтироъоти бачаҳо дар раванди маърифатии инкишофи маърифатии кӯдакон хеле роли муҳимро бозӣ мекунанд. Равоншиносон гуфтанд ки агар донишҷӯ илмомӯз дар раванди илмомӯзӣ пешбурди малакаҳои кории худро агар бо сохтани бозичаҳо, бо сохтани масалан макетҳо, инкишоф додани малакаҳои касбии худ агар сафарбар кунанд, дар онҳо дар оянда барои интихоби касб кӯмаки хеле калон мерасонад. ба фаъолият оғоз намудани литсей номбурда метавон ба боварӣ гуфт ки хонандагони болоёқату боистеъдод дарёфту тарбия ва ба камол расонида хоҳад шуд, ки дар оянда дар пешрафти ватани азизамон Тоҷикистон боз ҳам саҳми арзанда хоҳанд гузошт. зимни наворгирӣ масъулини соҳа иброз доштанд, ки хонандагони эҷодкор низ дар байни хонандагон ба назар мерасад, ки фардо хонандагони ихтироъкор, муҳандису технологҳо, ҳамчунин мутахассисон баҳри рушду пешрафти иқтисодиёти мамлакат омода хоҳанд шуд. аз намоишҳо мебинед ки бисёр хуб бароҳ гузоштад, барое ки ҳамаи намудҳои дастовардҳои онҳо вобаста ба техника, пешраванда техникаи пешқадам, масалан аз электроника, воситаҳои электроника масалан истифода бурда шудааст. намудҳои гуногунашо нишон медиҳанд. аз намудҳои гуногуни дигар сохтани ҳар гуна таҷҳизотҳо, хонаҳои моделашон гуногун пеш дошт. бинобар ҳамин ин аллакай як дастовардҳои хуб аст. ихтироъкорони мо дар ин соҳа фаъол мебошанд. ибтидои литсеи мо дар ҳар гуна намоишҳо иштирок карданашон мумкин аст. имконият доранд дар тамоми ҷумҳурӣ аз намоишҳои худ истифода баранд, намоиш диҳанд ва метавонанд дигар воситаҳои техникиро боз ҳам васеътар истифода баранд. истифода додани литсей яке аз кори хуб аст, ниҳоят кори хуб, барои ин ки ҳамаи намудҳои эҷодиёти хонандагонро аллакай нишон додан, дастовардҳои онҳоро нишон додан. ин аллакай ифтихори литсеи донишгоҳи рӯзгорӣ ба номи Садриддин Айнӣ аст. онҳо аллакай имкон доранд дар факултетҳои худи мо донишгоҳ иштирок кунанд, факултетҳои физика, технология ё дигар фанн, ё ин ки дар дигар донишгоҳҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда малака ё дониши худро боз ҳам васеъ кунанд. парвариш ва ташаккули шахсиятҳои босаводу соҳиби маърифат вазифаи асосӣ ва муҳимтарини мактабу маориф ба шумор меравад. соҳаи маориф ҳамчун соҳаи калидӣ дар меҳвари сиёсати иҷтимоӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумат рушди бонизоми соҳаи маориф мақому манзилати омӯзгор ба фароҳам овардани шароити мусоиду беҳтарро барои наврасону ҷавонон яке аз самтҳои афзалиятнок дониста, барои рушди ин соҳаи муҳими низоми иҷтимоӣ ҳамаи чораҳои заруриро амалӣ менамояд. рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босаботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа арзобӣ гардида, воқеан ҳам дар замони соҳибистиқлолӣ ҳукумати мамлакат барои бунёди маорифи миллӣ ворид гардидан ба фазои таҳсилоти байналмилалӣ, баланд бардоштани нуфузи омӯзгорон дар ҷомеа, дастгирии иҷтимоии онҳо, фароҳам овардани шароити муносиби таҳсил ба ҷавонон, силсилаи тадбирҳоро амалӣ намуда якчанд барномаҳои давлатӣ ба тавсил расонидааст. раёсати донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ барои таъмин намудани фаъолияти босамари литсей назди донишгоҳ ва баландбардоштани сатҳу сифати донишомӯзӣ муҳассилин тадбирҳои заруриро амалӣ гардонида истодааст, ки дар оянда мутахассисони ба бозори меҳнат ҷавобгӯро тайёр намояд. бетавқият бахшидан ба ҳамин фаъолияти техникии наврас мо ҳадафи чоруми стратегии мамлакат ки саноати кунонии ҷомеа мебошад ба ҳамон расида наметавонем.
یعنی صنعت کنونی با توقیت بخشیدن فعالیت دانشگاهی تکنیکی دانشجویان خوانندگان زیچ علاقمند میباشد. برای بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان یکی از هدفهای اساسی ساحه معارف جمهوری تاجیکستان میباشد. اینچنین لیسه‌ای که در نزد دانشگاه عمل میکند. برای این مسئله ما در قطار معلمان یعنی ما امکانیت میدیم که خوانندگان لیسه ها از بازه ماده تکنیکی دانشگاه واسه استفاده برند. یعنی در لیسه بسیار معلمان پیشقدم دانشگاه نیز درس میتیند. یعنی جلب کردن معلمان دانشگاه برای بلند برداشتن سویه دانش خوانندگان لیسه هم یکی از راه‌های بلند برداشتن این مسئله می باشد. در قلب نورسان و جوانان همچون قوای اساسی پیشبرنده جامعه به حساب می روند. بیدار نمودن حسی وطن دوستی و وطن پرستی، ارجگذاری به زبان، تاریخ و فرهنگ از جمله وظیفه های مهمترین آموزگاران و مسئولین ساحه دانسته شده پیوسته تدبیرهای مشخص عملی کرده می شود. امروز دولت و حکومت کشور به ساحه معارف غمخواری های روزافزون روانه نموده تا که نسل نورس در آینده صاحب علم و هنر گردند.